Дӯстои азиз, ҳамин хито медонем, ки ҷой мерам, аввал ова видео мекунам, чунки хай кадом хонае ки мисол ов дора, талабот дорам. Мо дар ки ҷоем? Ноҳияи Восе, кӯчаи Душанбе, яъне ки аэропорти пешина буд, агар бидонем, назди банияи акаи Сафаралида қарор дорем, мардон азиз. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская область кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардани, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати акай Нозим чорта ватсап рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед. Аз номи канали Савдо ТВ, агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Байни 10-15 рӯз як бор, иншоалло, ки дӯстон, ба Тоҷикистон фура дулан меравад. Дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳритуз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе, Кӯлоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. Дӯстон, марҳамат, ба дили пир ҳамин Савдо ТВда бовар карден, акаи Нозимда ба дили пир бовар кунед. Бача азиз, боротонро роҳӣ кунед ай Тоҷикистон, иншоалло, ки қабул мекунад, дӯстои азиз. Ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Савдо ТВра дар Ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги, бача азиз, ссылка ш дар ҳами таги комментара. Ана ҳами телеграм канал, телеграм канали Савдо ТВ. Дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пешрафтаи. Ссылка ш дар комментара, даромада тамошо. Ин ҳами хона, дӯстои азиз, бояд ки савдо карда шавад. Нигоҳ кунед, кӯча, кӯчаи Душанбе, ин тарафи кӯча, дӯстон, ин ҳами хона. Ахири кӯчаро бинед. Ин ҳами ахири кӯча, тарафи дасти чап мегардем, прямо ягон 200 ё ки 300 метр банияи акаи Сафаралӣ мешавад. Ин адреса мардуме ки мисол аз ноҳияи Восе ҳастем, медонем. Ина, дӯстон, маҳалла, кӯчаи Душанбе. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим мегем, дохил ба ҳавлӣ мешем. Дӯстои меҳрубон, дар умум 4 сотиқ замин, ина 4 сотиқ замин. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед: ҳоҷатхона, аловхона дар уҷа, ҳозир нишон метам, бо ду хонаи барак, се хонаи крыша дор ва подвал. Тамошо кунед, дар инҷа ов. Ина, дӯстон, ов диден, ова, ов. Инҷа мешавад подвал. Ина, дӯстон, подвал и кушоли хушро. Инами ҳолат, лестница. Ина, бародари азиз, вақте омадем, иҷада ҳам хеле ҳолат як чӣ мешавад, веранди хушроак мешавад. Як хона, ду хона, се хона. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, ина якум хона. Хона як, бача азиз. Иҷа, дӯстон, дуюм хона. Ина, бародар азиз, хонаи дуюм. Ина, дӯстон, дуюм хона. Иҷа тиреза, дӯстони азиз. Мақсад, иҷа бо метавонем кӯчара бинем. Ина, дӯстон, иҷа боша мешавад хонаи сеюм. Шпаклёвка канда кора, хай, краска ш мекунем. Инҷаш ҳами ҳолат, дӯстон. Ина верантай. Бародаро азиз, нигоҳ кунед ака. Инҷо ози бо нишон метам. Инҷа ҷои мисол нонпазӣ, дег, чакдонам хел чизо. Анаҷа ба фикр мисол баня. Уҷа ҳуҷҷатхона. Ин ҳамин ҳолат. Дӯстои азиз, ана дар инҷа яъне ки ду хонаи барак. Ду дар хонаи барак. Инҷа дуюм хонаш. Кондитсионер дорад. Хулоса ин ҳамин хона дӯстон. Бародари азиз, нархи хонае ки навор кардам, нишонтон додам, 420 000 сомон ай. 4 сотих замин, 5 дархона, баня, ҳоҷатхона, аллоҳхона. Хулоса ки об, свет, наздикии мактаби калон дӯстон, мактаби 53. Адреса як бор дига мегум. Ноҳияи Восе, назди баня Акаи Сафаралӣ, кӯчаи Душанбе, аэропорти пешина дӯстон. Ина маромад кадомитон харидорен? Мардуми Инстаграм, Фейсбук, Тикток рақамош дар описании мондагиай маълумотҳои правоиди хона. Бордоре ки аз Ютуб тамошо мекунед, ина дар рӯи экран рақамҳои соҳибхона метавонед маслиҳат бикунед. Хонаҳои фурӯшӣ бошад, дар мо муроҷиат бикунед, омада навор мекунем. Чунки аудитория ки дорем мардуми Восеай. Хонаҳо аз сайтҳои мо зиёдтар савдо мешавад дар Восе, чунки талабот зиёдай, обуначиҳо ҳама мардуми ноҳияи Восе. Зинда бошем бачаҳо. Як гап дига бугум, ҳамин хона арзанда ҳаст ё не? 420 000. Ай ки ҷо хона дар корай, комментария кунед, мардуми хонадор роӣ мекунанд. Зинда бошед.